чорабинии Дона дар ноҳияи шаҳри Нав бо ташрифи волидон ба қисми ҳарбии 45045 Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. Ҳайати роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Нав, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳия, инчунин хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба табрики хизматчиёни ҳарбӣ омада, бо шароити буду боши хизматчиёни ҳарбӣ, ҷойи хоб, хурду хӯрок ва дигар хоҷагиҳои ёрирасон аз наздик шинос шуданд. зимни баромади масъулин қайд гардид ки дар таъсиси қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон нақши сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон басо бузург аст. зеро бо дастгириҳои пайвастаи роҳбари давлат як артиши дар ибтидо номукаммал, беяроқ, бемакон ки дар давраи ниҳоят барои давлату миллат мураккабу душвор дар шароити ниҳоят вазнини сиёсию иқтисодӣ зери хайма ташкил шуда буд, дар кӯтоҳтарин муддат ба дарвозаи оҳанини давлат ва сипари боэътимоди он табдил ёфт. дар қисми тантанавии чорабинӣ аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ба як қатор хизматчиёни ҳарбӣ барои хизмати шоиста ба халқу ватан ва ҳифзу ҳимояи манфиатҳои давлату миллат сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. модарон низ дар навбати худ анвои шириниву кулчақандҳо ва дигар нозу неъматро ба хизматчиёни ҳарбӣ тақдим намуда, ба фарзандони бонангу ори кишвар ки ҳоло хизмати ҳарбиро адо намуда истодаанд, барору комёбӣ ва қудрату тавоноӣ таманно намуданд. қувваҳои мусаллаҳ сипари боэътимоди ватан ва асоси пойдории сулҳу субот, тинҷиву осоиштагӣ дар мамлакат мебошад. сипас таҷлили 31-мин солгарди рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Нав идома ёфта, роҳбарияти ноҳия ҳамаи хизматчиёни ҳарбиро бо ин рӯзи фараҳбахш таҳният гуфта, онҳоро давомдиҳандаи роҳи пурифтихори қаҳрамонони халқи тоҷик чун Исмоили Сомонӣ, Деваштичу Муқанна, Спитамену Восе ва дигар фарзонафарзандони ин миллат унвон доданд. ҳар як фарди бонангу ори мамлакат бо расидан ба синни даъвати ҳарбӣ бояд қарзи фарзандии хешро дар назди ватан модар адо намояд, зеро бо пайвастан ба артиш шахсияти ҷавонмардон ташаккул ёфта, барои обу тоб додани ҷисми онҳо ва ҳимояи марзу буйми кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. дар фарҷом аз ҷониби шӯъбаи фарҳанги ноҳия барои болидарӯҳии сарбозону афсарон бо таронаҳои ватандӯстиву хештаншиносӣ ва саҳнаҳои тараннумкунандаи ифтихори ватандорӣ чорабинии фарҳангӣ ташкил гардид. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, ноҳияи шаҳри Нав, ахбор.